ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Саодо ТВ, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам, мардуми муҳоҷир, мардуми ғариб, ҳама каса хубен тинҷен. Ирӯз 1 сентябр соли 2024 10117 сум дар бонки эсхата. Ба канали мо Саодо ТВ хушомадин. ирӯзан аварда ҳастай. хонаҳо аз шаҳри Душанбе, квартирҳо аз Душанбе, тарафҳои Зарафшон, хуб аз шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, Ёвон, ноҳияи Рудакӣ, ноҳияи Панҷ, ноҳияи Файзобод, квартираҳои фурӯшиам ҳастанд, заминҳои фурӯшиам ҳастанд. Аз шаҳри Бохтар, Леваканд, Сарбанди Пешнаҳам ҳастанд. рӯй кардиян. хулас бо диққат тамошо кунед. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. замин, мошин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp 9997 рӯй кунед, рекламаш кунем. ба хотири пешрафти канали Саодо ТВ навори мода лайкҳоро ҳатман бизанед. дар канал подписатсия кунед. мода беҳад хонаҳои арзон зиёд рӯй мекунанд. хулас ягонташа иншоалло мегирем. азиз, ассалому алайкум дӯстони азиз. пенаблокҳои фурӯшӣ дар ноҳияи восе деҳаи Ҷаврез. размершон 60. хоб баландиш 30 мешавад, бариш 20 дӯстони азиз. донаш 20 сомон. качествени тоза фасон хушроан ҳамашон. нигоҳ кунед. ак як дона ним дона дастмон мерасад дар вақти амо аз қуллаб баровардан, просто ай 110% мумкин ам хел шавада. дӯстони азиз, касоне ки хонакун ҳастен, хиники ам оместай, бовар дорам 10-12 хонатонро мебардорем. бародар азиз, тоза хушроакан. хоб ноҳияи восе, Ҷаврез, Қурбоншаҳид, Андреев, Шиверник, ин тараф бесплатни доставка мекунем. донаш 20 сомонӣ. ина метонем бо мақсади гап ки чӣ меган заказ кунен, хидмон худо хоҳад тайёр карда 10 чӣ мекунем, мебарем хонатонда. ина дӯстони азиз, номеро дар таги наворай занг бизанен, худо хоҳад дар хизмати шумо ҳастем. ина меқа пенаблок. ина марамат хонакуно азиз тамошо кунен. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки шаҳри Ҳисор, деҳаи Ғурёт. 3 хона 20 сотих масоҳати калон, об светам дорад. хоб 3 хона 3/6 веранд, подвал дорад. хонара болои бардоштагӣ, ошхона, газхона, оғилхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳама ҳастай. хоб ба хона об мегзарад. дар ҳамаи дарини хона об 24 соат, оби ҷӯйбор. просто ҷойи сура. бародар азиз, мактаб 15 хона боло, масҷид ҳастай, об свет дора. маълумоти пурра оиди хона ҳамин рақамҳои 4182. хона беҳад арзон оха қимат нест. дӯстони азиз, ина занг бизанен, маслиҳат кунен, бовар дорум маъқултон мешавад. ҳозир ина бихарен. касоне ки аз Ҳисор хона хоҳиш кардем. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, деҳаи Мирзочул. 3 хона ки масоҳати 6 сотиха дорад. 250 000 сомонӣ нарх. рақамҳои ватсапи асосӣ 2049. ватсапи дигарӣ 5656. аз номи канали Саодо ТВ занг мезанен. ду комнаташ мега 5/3, яташ 4/2, ҳавлӣ ҳавор, замини хокӣ, квадраташ мақсад 30/20. хонара соли 2011 сохта шудагиян. балои блок сохтагиянша. дар наздикиш ҳамаи чӣ ҳаст. дар шаҳрам наздикай, дар Ҳисорам мактаб, масҷид, ҳамаш хулас дар наздикиай. занг занен, маслиҳат кунед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. ана хона мана хона. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Каратегинский 1. 5 хона 4 сотих, об свет, 520 000 сум. бо арзон мешавад. хубиш ҳамине ки кредит дода мешавад. дӯстон, метонем ба кредитам бигирен. мисол 300-350 000 ша битен, хонара бихарен, далши астални як 5-6 мода устша меспорен. рақамҳои 901 ахириш 15 ватсапшон занг занен. ҳаммом, газхона, ҳоҷатхона, дегдонхона
ҳастае. Канализатсия дорад. Мактаб, духтурхона, масҷид, мағоза, садик ҳамаш якум кӯча хулас. Ҳами пешта ҳастае. Каратегинский якум кӯча мега. Маълумоти пурра оиди ҳами хона. Хона бо баъзе чизо фурӯхта мешавад. Термикс, телевизор, мисол кондитсионер боша ба кондитсионер. Хулас ҳами маълумот пурра оиди ҳами хона. Рақамҳои 3215 ахириш WhatsApp занг занед. Мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ 2 комната, масоати 4.5 сотиха, гирди хона забор, 2 хонаи фасони хушрӯ, халаденик дора, об свет ҳаст. хоб масъалаи телевизор ҳаст. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чарбоши анамуҷа хулас 285,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. об дар ҳавлӣ нигоҳ кунед ва дар привота бинен. хона дар Ваҳдат, деҳаи Чарбоши 4.5 сотих. боқимондашам маълумоташам мега занг занен. ин тараф да бо фундаменту рехтагӣ мақсад фикр мекунем ки чотки ғалтидагиай 285 та дарвоза задагӣ. ин ҳами хона мана хона. каси мегира рақамҳои 68 83 WhatsApp-шон аз номи канали Саудо ТВ занг занен. бачаҳко лайкҳоро занен. дар ҳамин канали мо подписатсия кунем. бовар дорум мо дар бисёр рӯй мекунем хонаҳои арзон ягонча иншоалло мегирем. панҷумин хонаи фурӯшӣ имрӯза. хонаи фурӯшӣ ноҳияи Файзобод. нафароне ки аз Файзобод хоҳиш кардем ҳамҷа ҳастен, агар бошен дар комент нависен ки мо тамошо кардастем. деҳаи Боғимирӣ, ноҳияи Файзобод, деҳаи Боғимир. 3 сотих, 2 хона, 130,000 сомонӣ. гуфтем ки арзонош бисёр мешавад мода. 130,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 9605 WhatsApp-шон занг занен. мебел, халаденник, телевизор дора. документу 100%, об свет постоянӣ, ремонти хона чӣ хел мебинед ҳамин хел ба доллар 11800 доллар, ба русӣ сумми русӣ 1,80,000 рубл. шашумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ шаҳри Бохтар, Леваканд, сарбанди пешина, кӯчаи Борбад 2. хона қарор дорад дар ҳамҷа. дар 4 этаж, 3 комнат, 65 метри квадратӣ, 3 комната, 65 метри квадратӣ, 260,000 сомонӣ. ин хонара бинен, просто дам бигирен. шаҳри Бохтар, Леваканд, сарбанди пешина, кӯчаи Борбад 2. 260 WhatsApp-шон 5058. документу 100%, об свет постоянӣ, ремонти хуби замонавӣ, чоткагӣ. доллар қати 23600 доллар, рубл қати 2,160,000 бо савдо мешавад ба сумми тоҷикӣ 260,000 сомонӣ. маълумоти пурра оиди ҳами хона ина занг занен худотон бо рақамҳои 5058 бигирин ша. касоне ки лайк намонден, навор лайк талабай. эҳтиёҷ ба дастгирӣ дорад бачаҳкои азиз. ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 3 комната, 3 сотих масоҳат, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. Истиқлола медонена? навбиноҳоам. 125,000 сомон будааст, бо беҳад арзон. 125,000 фавран фурӯхта мешавад. хона воқеъ дар шаҳри Ваҳдат, қишлоқи Истиқлол, пеш аз роҳи поезд. 3 хона, кухни, ҳоҷатхона, отдельно. хоб бочкаи об, обам ҳаста, алиш намешавад, қарзам намешавад, пули зинда 125,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. касоне ки ай ҳами тарафо, яъне ки аз Ваҳдат, Истиқлол ҳами тарафо хулас хонахар ҳастен, ака ҳамиқа ки хонара ба семенблок вардоштенша, каси мегира худаш бо далши ба хости дилаш мевардора, зиндагӣ мекунад. сун азиз, хулас занг занед, маълумот пурраша бигиринша. ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 4 комната, масоҳати 8 сотиха, стадиони Ди, ноҳияи Фархорӣ 155,000 ҳай. нигоҳ кунед. 155,000 ноҳияи Фархор, стадион Д. ин ҳамиҷа хулас хонара гирдиш пони забор гирифтагӣ. WhatsApp-шон 1190, срочно 4 хона, баня, кухни ҳаст. 8 сотих замин,
об ҳастай ай турбаи магистрал кашидагӣ. хоб ҳамин хел маълумот да масъалаи обша мега аз турбаи магистрал кашидагиай. хоб хулос хутон бачаҳко маълумоти пурраша мегирен. 155,000 да инами чоркомнатаи масоати 8 дақиқа мегирен, зиндагӣ мекунен. соседҳо ҳама зиндагӣ доранд. як кам аз шебен ҳаст. инами кардианша маълумоти пурра хутон боз занг зада пурсоншен дӯстон. нуҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 3 комната, масоати 10 сотиха, шаҳри Душанбе, Зарафшон территория. 250,000 сомонӣ. ана ҳамин хонаро метавонед бихаред дӯстон азиз. ремонто просто ремонти бомбавӣ. ҳамом, кухни, ошхона алоҳида. об свет ҳаст. боду ҳавои тоза, дарахтҳои мевадиҳанда. хона дар адирои Зарафшон, диҳаи Армуғон қарор дорад. дар ватсап занг занед. ватсапшон 2566 занг занед. алишам мешава ба квартира ё ҳавлӣ дар наздикии шаҳр боша бо маслиҳатам мекунен. может сумтон метия, может сумшон метина кара, яъне ки зависи ҳаму арзиши хонатон мекуна. хел ба нарх ҳам хел 250 та меган. Душанбеда адирои Зарафшонда қарор доштааст. пурра маълумотоша занг зада пурсоншен бачаҳко. даҳумин хонаи фурӯшӣ. ана хона мана хона. нафарое ки аз ноҳияи 5 хоҳиш карден, тамошо кунед катежа. 4 комната, 15 сотих масоат. ангуроша бинен. 180,000 сомонӣ. ремонтҳои хуби замонавӣ. хона тайёрай, фақат медрои зиндагӣ мекунӣ касе ки мехарӣ. то баняша карочи ҳама чизаш ҳастай. бо ҳавзи ситонага, страховкаи об дора. харидори аниқ бошӣ бо муомилаш мекунем. муомилаи хушрӯ ҳам дора. 180,000 ана ҳамин хона бо тамоми шароитҳои хуби чойлоби калони ҳавлӣ стяжнӣ. хоб худотон дар видео дидестен дар расм кадом ҳолат кадом состояние қарор дора. маълумоти пурра рақамҳои 90 занг занед. ака ба ҳамун хотири ҳамин хонаи арзонак я лайк занен, дар канал подписатсия кунен. гарини хирсанд мешем да. 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 2 комната, масоати 6 сотиха, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлолда қарор дора. 200,000 сомон нархи ҳамин хонара пешниҳод кардианша. 6 сотих замин дорад. 2 хона, кухни бо мебелш, ҳамом ҳам дорад дар дохили хона ва дар берун ҳам ҳастай. обам дора, свет ҳастай. ина об дар дохили хона. мақсад камбуд нест дӯстон азиз. ҳамин ҷое ки об свет ҳастай, зиндагии шоҳона мешавад. маълумоти пурра оиди ҳамин хонае ки дар деҳаи Истиқлоли шаҳри Ваҳдат қарор дорад ки 200 нарша 200,000 меган. ҳамин рақамҳои 50-26 метавонед занг бизанед, маъқул боша бигиред. чизе дорен дӯстон? хонаҳай, заминай, мошинай роӣ кунед дар ватсап рекламаи гизала када ҳаракат мекунем ки савдо када битем дӯстон азиз. 12-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ яккомната квартира 8 этаж 48 метри квадратнӣ дар 2 микрорайони шаҳри Турсунзода Регарда қарор дорад. ана ҳамин квартира 228,000 сомонӣ. зури бад ремонт кардагианша. яккомната 8 этаж евроремонт. лифт дора 100%. об 100%. люкс хонаҳо просто зури бад. мебелёш ака ҳамаша дидестен кадом ҳолат. термикс дора. маълумоти пурраша рақамҳои 5448 метавонед ҳозир занг зада бигиреша. ремонтҳои хона фасон зур. баъд ҳамун комментда нависен аз куҷо кадом то чанд сума квартира дар кора. фақат бисёри бачаҳо хонаҳои заминӣ мехоҳанд. ба ҳамин хотир мо ҳамун аз рӯи коммент хонаҳои заминӣ зиёдтар пешниҳод мекунем дӯстон азиз. нависен аз куҷо квартира то чанд сум дар кора. ҳаракат мекунем иншоалло пешниҳодтон кунем. 13-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ яккомната квартира 1 этаж 28 метри квадратнӣ. ноҳияи Сино, Пахтакор, шаҳри Душанбе.
маҳаллаи Пахтакор, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе 240,000 сомонӣ. Просто дар якум этажа бача азиз. 28 метри квадратӣ. Инами састияни карданаша як хонага бо ремонтёш бидуро зиндагӣ кун мега. Пахтакор поёни Гарадок. Инамиҷа мақсад қарор дорад. Худатон бо маълумоти пара занг занед. ҳаракат кардем ба ҳамиқа хонаҳо, квартираҳо навора тамом кардем дӯстон. шумо ҳам нашоти ҳар як хона рақамҳои худошонро занг занен, лайкоту намонен, дар канал подписатсия кунен. Ман бовар дорам ҳамирӯза навор як 5-6 та хона худохоҳ савдо мешавад. нафароне ки савдо накарден сабр кунен, иншоалло савдо мешавад ёшам. ҳатман дар комментария фикротонро нависен. барои реклама номерои ман барои реклама мошинаи замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунен, худоҳофат рекламаш мекунем. ҳамиқа меҳнат кардем барои шумо. лайкора занен. барои пенаблок дар аввали навор ҳастаи пенаблокҳои фурӯшӣ уштан муроҷиат кунен. худо хоҳад ва ё ай худ монанд истеҳсоли худ монай маслиҳат карда метентона. зиндаву сарбаланд бошен. боқӣ дар амони худо дӯстон азиз.